ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мошини фурӯшӣ. Бо шумо ҳастам Рамазон аз ҳамин канал. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2114 саршидагӣ то Toyota Mark II ки мошинҳои шумо дар комментария нависондагӣ биден, дар ҳамин ҷо ҳам ҳузур доранд. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 139 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шаваи дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. Боди хатар видеонаворо то охирш тамошо мекунед. якум мошини фурӯшии мо мебошад Honda Star X1 ки соли барои шояд 10000 сол мебошад. бисёр бардорон хоҳиш кардагӣ буданд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Ҷалолиддин Балхӣ. сӯзишвори гази холия, объём мотораш 3.0 литр, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 43000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 308000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола тонировкаш ва документош мебошад. салонаш кожа. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад ваз 2114 ки соли барои шояд 2009 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газ, объём мотораш 1.6, коробка передач механика мебошад. нархи мошин 28000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 201000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола документ дорад. мотораш инжектор аст. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. сеюм Daewoo Lacetti соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бохтар, Қуронтепа. сӯзишвори бензин газ, объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 32000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 229000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. 1 сола документ дорад. тонировкаш тамом шудааст. сурокаш. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум Daewoo Lanos соли бароишаш 1997 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холия, объём мотораш 1.5 литр ки коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 14000 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 100000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш седан. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100% аст, ягон камбудӣ надорад. балонош навай, 4 та балони нав дорад. документош 1 сола мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум ваз 2114 соли барои шояд 2003 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. объём мотораш 1.6, коробка передачаш механика аст. нархи мошин 18500 сомонӣ аст. ба рубл бигардонем 132000 рубл мешавад. мошина состоянияша тенҷи баъд гуфтеса савдо мешавад дар пеши мошин. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. шашум Daewoo Tico соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Турсунзода.
сӯзишвори бензин газ мебошад, объем мотораш 0.5 коробка передачаш автоматика, нархи мошин 20000 сомония, ба рубл бигардонем 143000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷӯша 100% гуфтеса ягон камбудӣ надорад, бо савдо мешавад гуфтагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки соли бароишаш 1998 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар айнӣ. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад, нархи мошин 36500 сомония, ба рубл бигардонем 260000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст, кузаш караван. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозир обуна нашидаги нест, обуна шавед и дар видеои мо лайкро бигзора. мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. ҳаштум, Daewoo Nexi соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад, нархи мошин 15500 сомония, ба рубл бигардонем 111000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, краскаш тозаак мебошад, фарои пеши қафош навай, аккумулятораш нав кардагия. хулоса ҳамаи ҷош 100% срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. нӯҳум, Hyundai Starex соли бароишаш 1000 солай дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ҳисор. сӯзишвори дизел, объем мотораш 2.0 литр, коробка передачаш механика, нархи мошин 30000 сомония, ба рубл бигардонем 215000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки срочна фурӯхта мешавад, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, мошини фурӯшии мо мебошад ки бисёр бародарон хоҳиш кардаги буданд, Toyota Mark D соли бароишаш 1996 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газа, объем мотораш 2.0 литр, коробка передачаш автоматика, нархи мошин 22000 сомония, ба рубл бигардонем 158000 рубл мешавад. ранги мошин сервисия, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки ҳамаи ҷош 100%, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. бо диққатар видеонаворо та охириш тамош. 11. мошини фурӯшии мо мебошад Opel Vectra Prasoya ки соли бароишаш 1992 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳда. сӯзишвори газ бензина, объем мотораш 1.6 коробка передачаш механика, нархи мошин 16000 сомония, ба рубл бигардонем 114000 рубл мешавад. мошина гуфтагие ки дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 12. ВАЗ 2114 соли бароишаш 2008 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад, объем мотораш 1.7, коробка передачаш механика, нархи мошин 21000 сомония, ба рубл бигардонем 150000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтеста ягон камбудӣ надорад. дӯстони азиз, центр замок мебошад, нав маслаша алиш кардагиян, боз губкават кардагия, магнитол сенсорни мебошад. агар харидори аниқ бошед,
میتوانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. و کسانی که در کانال ما تا حاضر ابونه شدگی نیسته ابونه شو و ای در ویدیو ما لایک را بگذارم. ما میگذاریم به ماشین های فروشی که شما بسیارتر انتظارشون هستید. 13 تراکتور فروشی یومزه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در عبدالرحمن جامی. نرخش 40,000 سومانیه. با روبل بگردانیم 287,000 روبل می شود. تراکتور گفتگی که موتورش نو پلوگ و تلچکا دارد. اگر خریداری انیق باشید مرحمت رقمهایشان در روی اکرانی شما می توانید مراجعت کنید و معلومات پورا را دریافت کنید. 14 دایو لگانزا سالی برایش 1999 می باشد. در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشواری بنزین گاز می باشد. ابیا موتورش 1.8 коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 16500 сомония. ба рубл бигардонем 118000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина гуфтагие ки ҳама ҷур 100% ягон камбудӣ надорад. мотораш зверай, салонаш кожа. сабаби фурӯхтанаш сум дар кор шида барои ҳамин қадар мефурӯшанд. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 15 мошини фурӯшии мо мебошад ки Opel Hatchback соли бароишаш 1993 мебошад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензини холие. объём мотораш 1.6 коробка передачаш механика мебошад. нархи мошин 16000 сомония. ба рубл бигардонем 114000 рубл мешавад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеса срочна фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед. дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. ҳар рӯза видео мебарояд. кӯшиш кунед ки видеои моро тамошо кунед то охир шав.